ассалому алайкум зиндаи саломату хонобод сарбаланд бошед. Соли 2022 тоҷикистон рафтагӣ буд. духтарчима 10 сола буд. ҳамин баъд хонаи хешовон мерем, набирош мепаранд ҳам хеле биадабӣ мекунанд. духтарчима биодобӣ накарда нишаста тамошо мекунад ба онҳо. баъд хешовон ки гуфтан ба ҳамон набираошу духтаракҳои ҳамсоли духтари ман майли духтари ман калон охай ин духтарака мисолан шумо духтар аст ку биадабӣ намекунад. охи дар Россия калон шуда истодааст. ана ки бинем кӯдакҳои Россия ба чӣ кор чӣ мегӯянд даст зада истоданд. дашномро ба одамои ҷа нишон дода истоданд. ҳамине. ман духтарам алҳамдулилла таъриф намекунам, сухани калимаи дашномӣ истифода намебарад, барое ки медонад ки калимаи дашном мумкин нест. духтарчаи ман 5 сола буд, пулро дӯст медошт ҳисоб карданашро. барое ки ман дар ҳомиладориам шавҳарам маро монда Россия рафтагӣ буд. ман худам кор мекардам, мисол чӣ мегӯянд ҳисоб китоби пул мекардам. ҳамон кӯдак дар батни модар мегирадам, чизе ки модар чӣ коре ки кунад. духтарчаи ман пула ҳисоб кардан нав мегирад. баъд ман пулое медодам, ҳисоб мекард, бо дар сумкаи ман оварда медод. ҳамон шаб пеш аз холи пуло ҳисоб мекард, кӯдакай охи гудак фаромӯш мекард, дар сумка чаш мемонад. баъд ман саҳар дар троллейбус сор мешам, аз Саховат дар тарафи автовокзал бояд кор равам. троллейбус сор мешам, мебинам нест. фаромадам, пиёда омадам хона. як асанат кӯдакам ровай кардам, насиҳат кардам, гирён шудам ман насиҳатам. гуфтам духтарҷон, агар гуфтам сумро ту фаромӯш кардӣ, лекин дигар ин корро накун ки одат мекунӣ. баъд агар мабудам мисол ки агар инсон дуздӣ кунад, ку дасташро аз байни даст мебуранд. ҳамин гапи ман ба духтарчаам ин гуна таъсир кард ки духтарчаи ман ҳеҷ гоҳ ягон чизро бе иҷозат намегирад. Ягон чизро, на дар хонаи худамон, на ягон меҳмонӣ агар гӯянд ки халадин чизе ки мехоҳӣ рафта гир, мепурсад, чанд бор мепурсад, барафта мегирад. бо он соҳибхона мегӯяд ки охи ман ба ту иҷозат додам ки рав гир. Не, мумкин аст мега барафта мегирад. ин одоб. мегӯянд ку фарзанд азиз, одобаш аз худаш азиз. ман фаҳмондам ба духтарчаам, насиҳат кардам, бо гиря кардам, назди Аллоҳ дуо кардам ки фарзанди маро худованд ҳидоят кунад. соҳибхона гуфт чӣ қадр гудакат вайкалисти. ман гуфтам ҷанг не, насиҳат кардаст, ами дигар сума нагирад. баъд ами дигар сума намегиред. ягон чир намерасид, ягон чӣ мегӯянд ҳатто тангорам намерасид. ба ягон чӣ мехаридам худам медодам, лекин дигар сума намегиред. тои ки ман худам медодам ҳисоб мекард, бо гашта пеши худам дар сумкам оварда мемонд. барои чӣ мегӯянд фарзанд азиз, адабаш аз он азиз. ина духтарчаи ман алҳамдулилла 5 сола буд, ина 14 сола шуд. 10 сол зиёд шуд ки дигар ягон чизро бе иҷозат намегирад. шумо ҳам метавонед ки фарзандонатон ҳамин гуна насиҳат кунед аз оятҳои Қуръон, аз панди чӣ мегӯянд гузаштагон. мисоли ман ба шумо мегӯям ки фаҳмонед ки инсон бе иҷозат бояд ки ягон чиз нагирад. гирифтем, бо иҷозат додан, истифода бурдем, бурда ҷойашро монем. дашном мумкин нест, барое ки забони мо дар назди худованд ҷавоб медиҳад рӯзи қиёмат. метавонад димаш ки забони мо ҳар чӣ ки талаффуз кард, нек бошад дасти рост менависад, бад бошад дасти чап менависад. забони ман мегӯяд душмани ман. расул мегӯянд ку язик мой враг мой мегӯянд. забон душмани инсон аст. ин инсонҳое ки сухани қабеҳ мегӯянд, агар ки манам дар задашон ягон сухани ноҷо гӯям, ино аниқ маро чӣ кор мекунанд? мекобанд, ки хеле мекунанд. барои ман сукут. навай олими эронӣ мегӯяд ку ануша гул ҳамин инсон аст мегӯяд дар ҳаёти мо як гурӯҳаш ахмақҳо аст, як гурӯҳаш безот аст. ҳар ду ин гурӯҳҳо мегӯяд бисёр гурӯҳи ислоҳнашаванда, лекин безоташ мегӯяд бо хатарнок аст. мегӯяд аз безот мегӯяд худатонро вай кунед, эҳтиёт кунед. мисрои шеър як шоири курдистониро во ҳамҷо мегӯяд ами доктор профессор Ануша ки то абад гули маснӯъ дар об нарояд хуб шавад ҳама чиз ба ҷуз зоти хароб. мегӯяд ки то абад гули маснӯӣ нарояд дар об, то абад гули маснӯӣ нарояд дар об, ҳама чиз хуб хоҳад шуд ба ҷуз зоти хароб. зоти хароб ҳамин зоте ки тоҷики мо безот мегӯянд ку. ҳамин одамои пешам ҳозирам мегӯянд ку духтарро аз духтардор гиру ворро аз доддор мефтанд ку одамои пеш. бале безота ани олими эронӣ мегӯяд ки хатарнок инсон аст, эҳтиёт кунед. барои моро касе ки дашном метиҳад, суханои қабеҳ мегӯяд ку ҳамватанони ман тамошобинони муҳтарам, сухани қабеҳ нагӯяду, худатон эҳтиёт кунед. мисли ман эҳтиёт мекунам ку. ман фақат мегӯям раҳмат миннатдорам аз шумо. дастакотон дарро набинад. аммо ояти Қуръон чӣ мегӯяд? сураи Зулзила. ман ҷавоб бо ояти Қуръон ба ҳадис метиҳам ба ин инсонҳое ки қабеҳ менависанду суханҳои санг мезананд маро, ё ки маро камбудӣ меҷӯянд, айбҷӯӣ мекунанд.
در سوره زلزله اومده است که در آیات آخر کسی ذره نیکی کند میبیند، کسی ذره بد کند میبیند. در حدیث مفلس اومده است که مفلس کسی است که در قیامت به عمل نیک میخزد. مولد زبان عربی آدم به پول رو میگویند جیبش خالی در زبان عربی، لیکن در قیامت مفلس به عمل میخزد، خالی به عمل میخزد. همین انسانی که کسی رو میرنجونه، من همین کسی رو که رنجونه من در قیامت مفلس خواهم خزید، لیکن من کوشش میکنم کسی رو نرنجونم. ما باید کوشش کنیم کسی رو نرنجونیم. در عوض گپی چی میگن سخت باید که ما گپی ملایم بگیم، میگم که رحمت آفرین، مینداریم از شما، خوش آمدید، نوری دیده تاج سر. انا میگم باید بگیم میندارم از شما.